ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мувофиқи хоҳиши шумо халатои начосдор ва беначоса барои шумо намоиш метиҳем, ки дар бозори Корбон 7-12 бозори нав рияди 6 ба навор гирифтагием. касе ки дар канал обуна нестае марҳамат обуна шава. касе ки обуна шидагие марҳамат фикрӯша дар комментария бинависа. мо ҳамаи комментарияи шуморо мехонем ва ба ҳамаи комментарияи шумо иншоалло вақт ёфта ҷавоб мегем. инами чизое ки ёзи шумо мебинен халатои стили туркии начосдор то размери 60 доранд. қатъи бурукошонанд. нархшона хай шумо дар экран мебинед ҳозир чӣ хел нарх доранд. нархҳошон аз ҳисоби размери калону майда будан, баъд ай начосдор будан шунай. начосдорош қиматтаранд. ина мисол инаи тарафгиёш 200 сомон. 200 сомон. беначосош уже нархаш 150 сомон мешавад. баъд халато зависид мекуна ай бурукдор бебурук буданшай. ина марҳамат шумо бибинен ҳамаша. инаи боло да ҳаста. инаи болое ки да мебинен ё 150 сомонанд. стилошон туркӣ, духшон ӯзбекистон. инҷа ҳаст халатои капшондор, ҳаст халатои бекапшон. ина марҳамат то 60 размера доранд 230 сомон. инаи бологиёш 150 сомон. беначос нархҳо сар мешавад 150 то 250. 150 беначос, 250 сомонош начосдори ғавсош. стили туркиёш. анаи сирқи ки шумо мебинен ё туркия. нами дута туркияй. нархи ё 180 сомонай нархшон. ё туркия. пахтагияй материалаш пахта. инаи чизое ки поён дан ё 200 сомон. начосдори ғавс, бурукошон қатъи навинка 200 сомон. намарҳамат то размери 60 доранд. шумо метавонед ки занг бизанед, мо номерои телефона мемонем. шумо метавонед ки биёен ки заказ кунед ё ки биёен ай пеш харидорӣ кунед. бозори Корбон 7-12 6 рияд. ҳамин духтарак ҳамҷода савдо мекунад. то 60 размера доранд. бепӯчашам ҳастай, пӯчадоршам ҳастай. ё ба фикрам ки бепӯчашам. пӯчадорш гревондор, тугмадор. бепӯча будастай наиёш 200 сомон. начосдори бе бурук. айна туретисиёша гуфтам ки 180 сомон. бологиё 150 сомон. беначосо 150 сомон. иҷа ҳаст бурукдор бебурук. хай хитон баъд вибр мекунем ки кадом шумода маъқул боша. ҳамуша шумо вибр карда мегиред. намеҷода ҳамаи маркаош ҳастай, ҳамаи навъош ҳастай. расветкаош бисёрай. иҷа аптовияй. аптовияй хай нархи донаро ҳозир мо гап задастем. касоне ки аптови мехара бо мия қатъи савдогар маслиҳат мекуна пачка бигира бо арзон мекунад. ё то 4XL доранд. размери 60 бурукш қатъияй. нархаш 250 сомон. навинка. марҳамат шумо бибинен. бозори Корбон гуфтем, бо ҷӯша ина як бор дига такрор мекунем. 7-12 Корбон рияди 6. инами духтараки хушрӯ стили туркӣ қатъи мезана, хидш мезана. моделоша моделои зур меёра. мо ай доим даставка мекунем чизош качествашонам зуранд. касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагия марҳамат лайка бимона. инамиҷаам бо як ҷои дигашай халатои навинка. ина 150 сомон беначост.
то размери 52 айҷа. ин ё бурукдоран 100% гарантияш қатъя 150 сомон. ама то поёнша мегирам. шумо бубинед, бурукдор 150 сомон. пашти бесплатно то 52. ай 48 то 52 размера 100% метавонед ки шумо харидор бошед. маромад и яка расветкош як 5-6 намуд расветка дора. ин моделои навшан, гулои нав. ина медони гул семичка боша. зинда боша. то видеои оянда. худоҳофиз.